дар Япония стартап иқдоме оғоз ёфт, ки аз дарахт яъне чӯб моҳвораҳои кайҳонӣ месозад. муаллифони лоиҳа ба мушкилоти партовҳои кайҳон, ки дар солҳои охир хеле мубрам гаштанд, изҳори нигаронӣ мекунанд. ҷолиби диққат аст, ки тибқи стартап аллакай дарахтоне шинонда шудааст, ки минбаъд аз онҳо моҳвораҳо сохта мешаванд. дарахт мавҷҳои электромагнитӣ ва майдони магнитии заминро муҳосира намекунад. ин имкон медиҳад, ки дастгоҳҳо аз қабили антенна ва механизмҳои ориентирӣ дар дохили моҳвораи чӯбӣ ҷойгир карда шуда, тарҳҳои соддатар фароҳам оварда шаванд. ғайр аз ин, вақте ки моҳвораи чӯбӣ аз мадор баромада ба замин бармегардад, бидуни партофтани моддаҳои зараровар ба атмосфера ва ё бе партоб додани металлпораҳо ба замин комилан месӯзад, гуфт намояндаи ширкати Сумитомо масъули ин лоиҳа.